манзура зокирови 35 сола маъюби гурӯҳи сеюм аст. новобаста аз маъюби модарзодӣ буданаш ҳамарӯза корҳои ҳавлӣ ва хонаашро ба сомон мерасонад. вай пештар аз маъюбияти худ шикоят надошт, баръакс шукр мекард. баъди тавлиди фарзанди сеюмаш вазъи саломатии манзура куллан тағйир ёфт. аз рӯи ташхиси духтурон рони пои рости манзура 5 сантиметр нисбат ба пои чапаш кӯтоҳтар аст. маҳз тавлиди фарзанди сеюм боиси авҷ гирифтани бемории ин зан гардид. 5 сол эси дадаш сахт шудагӣ. агар дад сахт дар кунадага дилам беҳузур мешавад. дилам беҳузур шуда худам вай чӣ хел ҳис мекунам. назарам ҳеччӣ наменамод. ҳамин дадаш дади сахт. приступ қапад аҷом ҷумида наметавонам. ҳамин. яъне поҷоак акор мемонад. акор мемонад, сахт дар мекунад. хел дору сони медикал голҳай ҳамуна кунанага сони баъд аз 1 сутка худам мебиём. шавҳари манзура самиҷон орипов ба ширкати телевизион ва радиои симои мустақили якум муроҷиат намуд. ӯ хоҳиш кард ки вазъияти танги оилаашро инъикос карда барои ҷарроҳии пои ҳамсараш кӯмак намоем. гурӯҳи корӣ аз рӯи муроҷиати оилаи ориповҳо ки дар ҷамоати деҳоти унҷи ноҳияи бобоҷон ғафуров зиндагӣ доранд ин наворо омода намуданд. бино ба гуфтаи шавҳар ки худ маъюби гурӯҳи дуюм аст, имрӯз барои ҷарроҳии пои манзура маблағи калон лозим аст. зану шавҳар нафақагиранд. маблағи нафақаи яке 108 сомониву дигаре 230 сомонӣ буда барои 3 нафар фарзандонаш масраф мешаванд. беморхони шаҳрӣ муроҷиат кардем. шӯъбаи травматология ва зиёбоев дидан, шарипов лечение кардем пешо ва ҳамаға тавсия доранд ки оператсия кардن дар кор. барои оператсия маблағи зиёд дар кор гуфтанд. аввай арсия мебиёд духтур барои ҳаминҷава ҷарроҳӣ кадан касали шумоя набошад инҷа мо худамон шароитамон нест инои кадан бафтану вай вай мебиёд анҷомои даркори гиром мебиёд протез мемонад гуфтанд. сол аз сол бош дад бадаромда дада зиёд шуд рентген када нишон тем духтуро ҳамихел маҳладони айсоби гуфтанд ҳамин полош корс ҷошанда набудан гуфтанд ин ҳама дар мекунад гуфтанд. сони бохвай шудем де моям. самиҷон орипов аз шахсони саховатманд хоҳиш дорад ки барои ҷарроҳии пои ҳамсараш кӯмаки пулӣ расонанд. онҳо дар бонки эсхата ба номи зокирова манзура абдураҳимовна суратҳисоби махсус кушодаанд. бо ба даст омадани маблағи зарурӣ пои манзураро мутахассисони рус ҷарроҳӣ менамоянд. маблағи ҷарроҳӣ ҷамъ шавад мо ҳаминҷа ҷарроҳӣ кунем. мо ҳаминаш барои ҳамин мо кифоя оянда бачаҳои ба воя расонем, хони дар кунем, мана хонад саломати мо агар тораф баттар шавад, агар бачаҳоям вай мешавад десаме шароити бачаам вазби мешавад. акун ёш будагинда агар накунем, агар сани солаш калон шавад, агар сани боз саломати инам ҷарроҳӣ кадан бад сани нағз намешавад мефтагӯед ҳам барои ҳамун дастгирӣ кунану мана саховатмандо ёрдам кунанд мо ҳамин ҷарроҳӣ кунем шуд. мо мутахассисони соҳаи тиб ба ин бемор ташхиси консартрози диспластикӣ аз ҳарду тараф дараҷаи 2 гузоштанд. барои ҷарроҳӣ таҷҳизоти махсус лозим буда баъди гузаронидани ҷарроҳӣ корсу рони рост ва кӯтоҳии пои рост баробар карда мешавад. аз ин рӯ ин оилаи эҳтиёҷманд тасмим гирифтанд тавассути суратҳисоби махсус маблағи ҷарроҳиро ҷамъ намоянд. оилаи ориповҳо ба кӯмаки шахсони саховатпеша ниёз дорад. гузориши мафнушкур ва наимҷон айбов барои барномаи иттилоотии хабар.